Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад боз ҳам видеои мо аз бозори корвони шаҳри Душанбе. Марҳамат мехоҳам барои шумо анами намуд комбахтои тоза дубайскиро нишон диҳам. Бисёр ҳам комбахтои хушрӯанд, ҳамашон нигоҳ кунед, материалшон королевский бархтай тоза якум сорт 700 сомон, яъне комбахто либосаш анами кабуташо аму зардаш ва ё бошад 600 сомонӣ, дигарош бошад ҳамаш 700 сомон. Марҳамат, бисёр ҳам комбахтои хушрӯ, комбахтои нусхаҳошонам бадхичонам сортҳои олӣ. Агар мисол харидорӣ кардан хоҳед, мо доставка дорем ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам берун аз он. Мебинед, ҳам лавдоманӣ дора, ҳам мамхай гулои ҷудогона. Сафедшам ҳастай, мисол зард, розови, серый, чӣ ранге ки мехоҳед пайдо кардан метавонед. ози королевский бархтам нишон медиҳам ва ёшам метавонед ки тамошо кунед. чӣ қадр хушрӯанд ҳами лавдоманиёшон. ино бе вай мешида, бе чихол пӯшида. баъд медонед королевский бархт румолошам аст, оз нишон медиҳам. ана марҳамат румолош тоза якум сортан. якум сорташон ҳамаш бо регал навистагиай королевский бархата. ин румоло доная 180 сомон якум сорташ. ана иҷада королевский бархат, анами рангош, ози бо дигар рангошам нишон медиҳам. чӣ тавре ки мебинед ҳамашда ҳамхе этикетка дора, регал гуфта. регал и анами аднатони рами королевский бархата якум сорча меган. ина марҳамат, ана и рангошам ҳастай. бисёр рангои хушрӯ. як либоси королевский бархат 500 сомон. бинед чӣ рангошон фасонаи. анами сиёнеста иҷада сиё омадай коричневияй. ана як намуди дига бо вая кола ба фикр меган у цвете ки охирда буд. хулоса беҳтарин ранго дора королевский бархат, бо рангош бисёра иҷада ҳамаш наомадай. метавонед бо кадом ранге ки дар кора шумо нависед дар WhatsApp суратча партоед пайдо мекунем. боқӣ саломат бош.